Агар эй пишика Худо қанат медод, дур бара. Дига ягон паранда намемонд. И қаша дар замин мехӯрд, и қаша ҳаво дар мегирифт мехӯрд. Дониста Худо ҳамин пишика қанатш надод Худо. Ин ду шохи гов агар хар доштӣ, ҳеҷ касро пеши худ нагзоштӣ. И хар ба пои ақибаш мезана, дои шата мезана, дингуз мезана, ба пои ақибаш қати мезана, лағаб мезана, боркунӣ намонад. Агар ба шарти ҳамин шохҳои гова Худованд дар хар медод, ҳам да ба сар медиҳад, ҳам ба по. Дига ӯра корфармудаш намешид. Ҳикмати Парвардигор ҳамин ки шохҳои гова хара надод, парҳорам пишика надод. Ҳикмати Парвардигорро бибида, ҳама ба илму ба ҳикмат худ. Ҳар чизе ки Худо халқ кардааст, дониста ба илму ҳикмат халқ кардагия. Анамра мегӯяд ки варза бимо қасама Аллоҳу лака такун ағнам. Розӣ бошӣ бо он чизе ки Худо ба ту қисмат кардагия дар ризқу рӯзӣ, ту бойтарини мардум ҳастӣ. Ва сеюм гуфт ва аҳсин ила ҷорика такун муъминан. Некӯӣ ки ба сӯи ҳамсояат мебошӣ муъмин. Некӯӣ ки ба сӯи ҳамсояат мебошӣ муъмин. Ҳамон вақт муъмин гуфта мешавад тура ки ба ҳамсояат некӯӣ кунӣ, ҳамсояда некӣ дошта бошӣ. Ҳамсояра ки гуфтанд чанд намуд ҳамсояи кофирай, ҳамсояи мусулмону хешай, ҳамсояи мусулмонай, ҳамсоя гуногун мешавад. Ва ҳамон ҳамсоят бояд ки некӯӣ дошта бошӣ, ҳамон вақт тура муъмин гуфта мешавад. Ҳамсоя касал шид, хабаргириш бирай, ҳамсоя мурд, ҷанозаша бирай бихонӣ, ҳамсоя тӯи хирсандӣ кард, дар хирсандиш бирай бояд табрик муборакбодиш кунӣ. Ине ки ҳаққҳои ҳамсоя ҳамин аст, ки ҳамсоягиро риоя дошта бошӣ. Вақте ки ба ҳамсояҳо некӯӣ дошта бошӣ, ту муъмин ҳастӣ. Дар давом мегӯяд Паямбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфт ки ва аҳиб линноси мо туҳиббу линафсика такун муслиман. Кадом вақт мусулмон мешавӣ? Дӯст дор барои мардум он чизеро ки дӯст медорӣ барои худат. Баъд чи аст ки ту Паямбар гуфт мусулмон ҳастӣ. Дӯст дор барои мардум он чизеро ки барои худат дӯст медорӣ, такун муслиман, ту мусулмон ҳастӣ. Ана ҳамиш дар ҳозира мардуми мо Худо медонад ки кам одам ҳастанд. Ҳама вақт нафъи худша сар мекунад мусулмон имрӯза. Ака ҳама не як қисмат, як баъзе дар қисми зиёд имрӯза ҳами гирду гӯшара ки мебинед, ҳама вақт аз пайи ҳамие ки худам фоида кунам, худам фоидаро бибинам. Ва бародари мусулмонш ни. Агар бародари мусулмонш дар бало мезанад, дар офат мезанад, дар беморӣ мезанад, дар мушкилот мезанад, парво надорад. Пас чи аст ки Пайғамбари Худо гуфт ҳамон вақт мусулмон мешавӣ ки барои бародари мусулмону дӯст бидорӣ чизе ки ба худат дӯст медорӣ. Худат роҳата дӯст медорӣ, дӯст бидор ки мусулмонам дар роҳат бошад. Худат кори сабука дӯст медорӣ, дӯст бидор ки мусулмон дар кори сабук бошад. Худат ҳамин фоидаро дӯст медорӣ, дӯст бидор ки бародари мусулмонтам фоидаро бибинад. Ана ҳамон вақт баъд ту чи аст? Мусулмони комил мешавӣ. Ва аҳиб линноси мо туҳиббу линафсика такун муслиман. Дӯст дор барои мардум он чизе ки барои худат дӯст медорӣ, баъд чизе ҳастӣ? Мусулмон ҳастӣ. Ана ҳамин муҳаббат имрӯз канда шидагия. Муҳаббат нест, меҳр нест дар мадади якдигар. Ман ҳамира сабабаш чиай? Сабабаш дӯст доштани дунё. Ҳамин дунёро ки дӯст доштӣ, хоната беҳтарина ҳамаро хосӣ бикунӣ, савората ҳамада беҳтарин хосӣ бикунӣ, шароита ҳама беҳтаринда хосӣ бикунӣ, то чанд васвасаи шайтон ҳирс ҷо мешавав, дӯст намедорӣ ки дига и дошта боша, ӯ дошта боша, ӯ дошта боша. Ана чи аста ки Пайғамбар мегӯяд ҳамон вақт мусулмон мешавӣ ки дӯст бидор барои худат чизеро барои мусулмонҳо дӯст медорӣ. Ҳамин чиз дар мо хеле як камбудии бузург аст ки як мусулмон дар ҳазор офат боша, агар мусулмони дигар парво мекунад. Саҳобаҳои Пайғамбара вақте ки ба ёд меорем, инсон дар мусулмонии саҳоба вақте ки ӯро ба ёд меорем, мехонем, аз мусулмонии худат шарм мекунӣ ки рӯи мавори мусулмон аст ё ки саҳобаро шаҳид кардагиян, задагӣ кавчаву найза қатӣ шикамаш даридагия, дар биёбон дар афтоб партутагия, ҷон кандиса оба мегара бабарум бутумш як таҷа оҳ мега, Дар ҳамун ҳолат намега ман ова бихӯрам зинда мон. Дар ҳамун ҳолат мега об ӯро бар бите ки аз ман маҳтоҷтаре. Пешӯш мебаре, мега пешӯбар аз ман маҳтоҷтаре. Дар ҳамин замони мо кадом мусулмонон тайёр? Кори худовай шояд бошав неки бисёр ҳамин кори вазминае. Мусулмонӣ таърих ӯро мехонӣ, дар мусулмонӣ худат шарм мекунӣ ки ман чӣ хеле мусулмон ҳастам. Пайғамбар мега дӯст дор барои бародару ту чизе ки барои худат дӯст медорӣ, баъд мусулмон мешавӣ, такун муслима. Ва дар давоми ҳадис расули акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам баъд гуфт: вала туксир мин аззиҳки фа инна касрата зиҳки тумитул қалб. Бисёр наханд. Хандаи бисёр пайғамбар мега дила мемиронад. Вале дар телевизионҳо дар чизо мебинем, дар ҳама ҷо ғайримусалмоно мегӯянд ки ханда амри одама дароз мекунад, ханда касалои одама нест мекунад, хандаро бисёр сифат мекунанд, таъриф мекунанд. Аммо муаллими башарият мегӯяд ки вала туксир мин аззиҳки, бисёр наханд мега. Фа инна касрата зиҳк, ҳаққо ки пайғамбар мега бисёри ханда дила мемиронад, дил сияҳ мешавад, дил дар ғафлат мемонад. Одатан одаме ки дар ғафлат ҳастай, ҳамин дил зангор задагӣ сияҳ, вақте ки дар ғафлат қаҳ зада механдад. Дар тамоми ҳаёташ пайғамбари худора хандаша мега ҳамин қами дидем ки дандонош сафед мешид. Ин як дандон сафед шид, табассум мекард, дандонош сафедша медидем мега. Вақтиш хуш мешид мега. Қаҳ задан тоҳората мешкана, намозта фосид мекунад. Ҳамин намоз агар қаҳқаҳ биханди, ҳам намозат фосид меша, ҳам тоҳоратат мешканад. Ҳатто баъзе аз бузургову шайхо мегӯянд ки дар ҳамин берини намозам қаҳқаҳ хандидӣ, мустаҳаба ки тоҳорат ай сари нав кунӣ. Ҳамин қаҳқаҳ зада хандидан хуб нест. Дигарон мегӯянд хуб, умра дароз мешавад, саҳат мешавад. Не, дигар ҳар касе мега намега гапи дар мо як тини зардака қадр надорад. Пайғамбар чӣ мега? Муаллими башарият чӣ мега? Сухани пайғамбар сухани худо ҳаст. Ва мо янтиқу анил ҳаво ин ҳува илла ваҳю юҳо. Пайғамбар мега хандаи бисёр мега дила мемиронад, дила сияҳ мекунад, дил занг мезанад. Вақте ки дил сияҳ шиду занг зад, вақте ки чӣ кор кард, зангор заду сияҳ шид, ғафз шид, дигар парда гирифт, дигар одам чи аст? Дигар қаҳқаҳ зада механдад. Агарна соҳибои пайғамбара мега яке пайғамбар аз қиёмат гап мезад, аз қиёмат гап мезад, ё ки аз дузах гап мезад, аз даҳшати қиёмат гап мезад. Ҳамин гап задан баробар дар масҷид мега як ки мега ҳани ханин мега як ҳамин мардум ҳук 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 овози ҳукаки гиряи саҳобаҳо мебаромад. Барои чӣ? Дилошон пок буд, дилошон мисли офтоб норона буд, тарси худо доштан, ғафлат надоштан. Барои ин пайғамбар гуфт бисёр нахандем ки хандаи бисёр дила мемиронад. Панҷ чиза пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ба ҳазрати Абу Ҳурайра баён кард. Худованд накун амал кардани бар ҳамин гуфтаҳо насиб кунад. Ҳар чизе ки аҳли илм мегӯянд, албатта ки гуфтани бисёр боша ва амал набоша, и баръакс ябора гуноҳеро ки инсон дониста мекунад, агар 70 баробар боз зиёдта ҳеҷ гуноҳоша ҷавобтиш дар назди худо бо вазминтаре вақте ки дониста гуноҳа бикунад. Нодониста боша ку як навъе. Пас аку чи аст? Худованд амал кардана насиб мо рӯзимон бигардона, маҳфили хайра муборак бигардона. Бародар шаҳа ҳамроҳи тоза арӯс амри дарозу бахти саодат, фарзандои солиҳу солиҳаву фарзандои ҳофизои Қуръону олимои дини мубини ислому ходимои шариат насибшон кунав. Ҳамаи мову шумо аҳли ҷамоаи мову шуморо тавфиқ, ҳидоят, тансиҳатӣ, маҳаббати имону ислому Қуръону Худованд дар дилҳоямон ҷой бидиҳад. Баракаллоҳ, баракаллоҳ. Акай домларо Худои меҳрубон хайр бута. Бисёр як ҳадисе ки дар зиндагии мо ва шумо албатта зарур аст баромон гӯшрас кардан. Воқеан ҳар касе агар ба ин ҳадис амал кунад, иншоаллоҳ зиндагии хуша ҳам дар дунё ҳам дар охират Худо барош насиб рӯзӣ мегардонад. Дар ҳузури мо ва шумо дар маҷлис мон ҳазрати ҳоҷи бузургворам ҳузур доранд. Иншоаллоҳ навбати суҳбата ба ҳазрат метем. Чанд лаҳзае барои мо ва шумо суҳбат ва дар ҳаққи хонадону хурсандидоро дуои нек бикунанд. Иншоаллоҳ баъд барои намози пешин ҳаракат мекунем.